ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бародарон ва хоҳарони азиз ва мухлисони канали таҷин хариду фурӯш. Дар видеои имрӯза 10 та хонаҳои фурӯшан аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. аз 40 000 сомонӣ сар мешавад. ҳатман видеоро то охир тамошо кунед ва дастгири худро фаромӯш накунед. ҳам як дона лайка биҷиқед барои пешравии канали мо ва дар канали мо меҳмон бошед. ҳатман подписатсия кунед, чунки дар ин канал иншоалло беҳтарин видеоҳо мешавад. худо нигаҳбон. ту курси имрӯза дар рӯи экран. ҳатман видеои моро то охир тамошо кунед. якум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри хуҷанд, ноҳияи сайхун. 6 сотиқ замина, 6 дар хонаҳои бародаро. гараж дорад, дар дарунаш ғишт ҳаст. бо ҳамин номер занг занед, мега фурӯхта мешавад. ина бародаро нав хонаҳай ғишти семинблокирам дорад. нархша 40 000 сомонӣ, мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед. бештар маълумотро соҳиби хона дастрас кунед. хона документ дорад, об светаш дар наздикияй. нархаш 40 000 сомонӣ. марҳамат занг занед бародаро. дуюм хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи гулбута фирдавсӣ. 2 сотиқ заминай, 3 дар хонаҳай. 40 метр наздикӣ ба мактабай. 400 метр бародаро наздики мактабай. садик дар наздикиш. масҷиди ҷимъа дар наздикишай. маршруткаи си маҳаллаи гулбута мерава мақсад. об светаш доимӣ ҳаст. нархша 325 000 сомонӣ, мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед. хонаи хубай. марҳамат дар алоқа бошед, бо савдоран мешидаст бародаро. сеюм хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ. 8 сотиқ замина, 4 дар хонаҳай бародаро. об светаш доимӣ ҳаст. туалет баъния дорад. 2 антени барабайски дорад. замини хуб дорад. дарахтои мевадиҳандарам иқад дорад. тариам дорад. чинам дорад бародаро. катаки ангурам ҳаст. нархша 350 000 сомонӣ, мега ина бародаро. качаям доштааст. кондисионерам доштааст. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас кунед. хона ремонтош нормалиян, фақат медуро зиндагӣ мекунӣ. тамом бародаро. ина хитом бинед. хона хубай, мега касони харидори, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. чорум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи ашт, райони шойдон. хона иборат аз 6 дар хона, таххона, ошхона, ҳамоми калон. хулоса ҳамаш шароитош нормалиян, мега зиндагӣ карда 100% мешавад. 8 сотиқ замина, 6 дар хонаҳай ки об светаш доимӣ ҳаст, мега рақамҳо дар рӯи экран, мега номрои ҳами соҳиби хонаҳай. ина касоне ки харидори, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. нархаш 350 000 сомоние ки мега бо савдо карда мешавад. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. панҷум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи бобоҷон ғафуров. 10 сотиқ заминаи бародаро. 5 дар хона. об светаш доимӣ ҳаст. дар наздикишай мақсад. хонаҳо нав ремонт, оли кришаш задагӣ нест, фақат ғишти пихтаву семинблок чиндагия бародаро. ин хитом бинед. нархша 130 000 сомонӣ, мега ки бо савдо, мега мешавад. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед. бо арзонам мешидаст. ба семинблок гирдиш, ба семинблок чиндагия даруни хонаҳо ба ғишти пихта. ина хитом бинед бародаро. нархаш 130 000 сомонӣ. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат документам доштааст. шашум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри бохтар, қурғонтепа. 7 сотиқ замина, 3 дар хонаҳай. хона аз 3 хона ва 3
таҳхона иборат буда дар наздаш дарё об ва оби мустақил дорад. Качаам доштааст, оби калонам доштааст. Бародаро, светаш доимӣ ҳаст, так мега, ягон камбудӣ надорад, фақат медрои зиндагӣ мекунӣ. ҳуҷҷатам дорад. Нархаш 225 000 сомонӣ. Туалети банярам ҳаст. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед, бештар маълумотро соҳиби хона дастрас кунед. ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри Бухтар, Қорғантепа, ноҳияи Хӯросон, деҳаи Райсавет. ина бародаро 8 сотиқ замин аст. дар хонаҳои евра ремонт кардагиянд. об светаш доимӣ аст. туалет бания ҳаст. бо алишани мешидаст дар душанбе. хай касоне ки бародаро харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо 155 000 сомонӣ нархи хонаро мега. ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо, марҳамат занг занед, бештар маълумот аз соҳиби хона дастрас кунед. ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри Бухтар, Қорғантепа, маҳаллаи Ҳоҷӣ Шариф. 4 сотиқ заминай. 3 дар хонаае ки кухниш 3 ба 3 ай. об свет доимӣ ҳаст. туалет бания дорад. ҳамаи чизаш 100% ҳуҷҷатам дорад. ин хонаи хоброиш 5 дар 3 ай бародаро. ягон камбудӣ надорад. кухнирам дорад. ҳаммом ҳаст. ҳоҷатхона ҳаст. дигар чизошам ҳастанд. нархи хона 280 000 сомонӣ ай. ин хонаш 3 дар 3 ай. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо, марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас кунед. нархи хона 280 000 сомонӣ. ноҳум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри Варзоб. 13 сотиқ заминай. 4 дар хонаҳай. об светш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷат дорад. туалет бания ҳаст. нархи хона 190 000 сомонӣ ай. ремонтҳои хонаҳо нормалия бародаро, ина хитон дар сурат бинеш. нархи хона 190 000 сомонӣ гуфтем. заминиш 13 сотиқ замин ай. касоне ки алишан мешидаст ба мошин, касони харидори алиш кардани бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас кунед. марҳамат занг занед. даҳум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар Ваҳдат. 6 сотиқ замина. 4 дар хонаҳай. об светш доимӣ ҳаст. бозори калон дар пеши хона даҳай. ина бародаро, алишан мешавад мега. хай дигар чизоша хитон дар рӯи экран бинед. термексам дорад. об светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷат дорад. нархша 260 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки бародаро, харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои, марҳамат занг занед. туалет бания дора. ҳуҷҷат дора. ҳама чизаш 100%. ина заминша хитон бинед. стрелаи машинарам дорад. худо нигаҳбонтон бошад бародарои азиз. ҳазор раҳмат барои ҳамаи дастгириётон. худованд ёру мададгори шумо.